ассалому алайкум дӯстони азиз, идотон муборак. худо хайртон тия бародар дастирошна маҷбур шуда мошинша дар фурӯш мондай. год випускаш 2015 американка фули пул. рақамош тоҷикиян яксола документ дора, ҳама шароитои ҳуҷҷатош 100% метавонед спокойно қатъи соҳибаш гап занед. мошин қарор дора дар Россия бародаро. ҳамин бародар ба мо муроҷиат кард, мо ҳам ҳаракат кардем иншоалло рекламаш кунем. кадмет ки ҳамин Kia Optima-ро мефаҳме бигире, илтимос бисанҷе, пагар рӯзнаге бобоҷон реклама кард, тарс писидагӣ, қавр бало да бало назанем дар ҳамин моҳи муборак рӯз мо бите. хулоса бародар зарур аст мошинша дар фурӯш монда 1 миллион 100 гуфт ё 200 гуфт. ҳа хулоса ҳами сухани ҳами ширин моро эчаш мебурора, бо бигире арзон куне, чахчах куне. ба ҳам хотир боз ҳам такрар шава мегум Kia Optima 2015 2.4 ба фикр моторш хато накунам, американка, ҳамаи абагрев стелнеу қавр бало, хулоса ҳамааш тенҷан. занг бизанед, рақамои соҳибаш дар рӯи экран. аллоҳ нигаҳбонту. хоҳиш мекунам лайки комментарияи хубтона фаромӯш накунед то ҳамин видео просмотр бигира.